робияи 2.5-соларо дар як рӯз ба гуфтаи падараш даҳҳо бор табларза мегирад. ӯ аз бемории сар ё эпилепсия ранҷ мебарад. падари робия, сокини 36-солаи шаҳри Душанбе, Саидвалӣ Саидов мегӯяд, зиндагии оилаи ӯ баъди таваллуди духтари маълулаш тамоман ба ҳам хӯрд. ҳоло волидони робия, ки бо ҳам хешу таборанд, тасмим доранд аз ҳам ҷудо шаванд. ҳоло тифли бемор бо модараш аст. ин пеш айнам буду, неки баъди ҳамин духтарчаам ки хеле мариз таваллуд шуд, мумкин аст ки ҳаминам сабаби як қисми зиндагие ки хунук шудагӣ ҳаминам буд. Саидвалӣ бо духтари холааш издивоҷ кардааст ва 3 фарзанд дорад. пеш аз робия 2 навзоди ӯ бемор таваллуд шуда фафтидаанд. ҳамон анализ бурдем, духтуро ба муроҷиат кардем, гуфтанд ки вай хунотон як. бинобар омори расмӣ, дар соли 2020 дар кишвар 28076 нафар кӯдаки дорои имкониятҳои маҳдуд ба қайд гирифта шудааст. омилҳои асосии афзоиши кӯдакони маълулро пизишкони тоҷик ба никоҳи хешутаборӣ ва вазъи нохуби саломатии модарон раб медиҳанд. байни модару падару модар ба хешутаворӣ бошадам, яке аз сабабҳои таваллуд шудани кӯдакҳои камвазн шуда метавонад. кӯдакҳое ки агар вазнашон аз 1500 грамм кам бошад, 27.8% гирифтори ҳамин беморӣ мешаванд. фалаҷи мағзи сар. нигарониҳо аз афзоиши навзодони дорои нуқси ҷисмонӣ дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки ҳанӯз 5 сол мешавад мақомоти ин кишвар барои пешгирӣ аз таваллуди кӯдакони бемор никоҳи хешутабориро манъ карданд. мақомот гуфта буданд, чунин издивоҷҳо сабаби асосии таваллуд шудани 30% кӯдакони бемору маъюб аст. барои пешгирӣ аз ин, дар кишвар аз 1 июли соли 2016 санҷиши ҳатмии хуни арӯсу домоди оянда пеш аз тӯй ҷорӣ шуд, вале омори 5 соли ахир нишон медиҳад, ки вазъ беҳтар нашудааст. зоҳиран сабаб танҳо ин набудааст. шахсан агар худамро гирам мегирам, падару модари ман мисол хешу тавор ҳастанд, духтару амак, писару амак онҳо никоҳ шудаанд ва ман маъюб ҳастам, аммо маъюби таваллуд неюд, баъд аз касали фалаҷ гирифтор шуда маъюбият ба даст гирифтам. ба гуфтаи Ҳамроев, маъюбии бештари кӯдакон пас аз таваллуд ошкор мешавад. онҳо вақте ба синни муайян мерасанд, ношунавоӣ, нобиноӣ ва фалаҷи онҳо аён мегардад. дар Тоҷикистон соли 2020 67 000 никоҳ ба қайд гирифта шудааст. ин шумора нисбат ба соли гузашта 15% кам аст. маълум нест, ки чанд дарсади ин шумора никоҳи хешутаборист.